аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ба шаҳри Хуҷанд 69000 нафар донишҷӯён ворид шуданд. Аз ин рӯ раиси вилояти Соғд Раҷабой Аҳмадзода ҳангоми таҷлили рӯзи табибон таъкид намуд, ки барои пешгирӣ аз COVID-19 ва таъмини бехатарии донишҷӯёну хонандагон ва кӯдакон дар кӯдакистонҳо чораҷӯyии ҷиддӣ ба роҳ монда шавад. Шумораи зиёди сокинон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва мактабу кӯдакистонҳо набояд боиси авҷи дуюми коронавирус дар вилояти Соғд шавад. Барои пешгирии ин ҳолат ҳамаи муассисаҳои илму маориф бояд давомирӯз то 3 маротиба корҳои безараргардониро анҷом диҳанд. Бояд хобгоҳҳое ки имрӯз донишҷӯё хоб мераванд дар кадом ҳолат бошанд, имрӯз ҳолати эпидемиологӣ чӣ хел бошад, кадом корҳоро анҷом диҳанд. Дар донишкадаҳо маблағҳо ҷудо шудагӣ, дар мактабҳои миёна, дар кӯдакистонҳо ва ман боз як бори дига хоҳиш мекунам, ки аз кормандони соҳити маркази саломатӣ ки бевосита бо мардум кор мекунанд, мо бояд мардумро фаҳмонем. бениқоб гаштан, манъ аст, фосиларо нигоҳ кардан, риоя кардан дар кор. рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ дар вилояти Соғд бо иштироки раиси вилояти Соғд Раҷабой Аҳмадзода дар қасри Арбоб таҷлил гардид. Раиси вилояти Соғд Раҷабой Аҳмадзода кормандони соҳаи нигаҳдории тандурустиро бо иди касбияшон, ки ҳамасола санаи 18 август таҷлил мегардад, табрик намуда бурду бохти ин соҳаро мавриди таҳлил қарор дод. гуфта шуд, ки баробари пешравии камбудиҳои ҷиддӣ ҳангоми пандемия ошкор шуд ва ин ҳолат боиси нигаронӣ ва норозигии роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд гардид. дар фаъолияти муассисаҳои нигаҳдории тандурустии вилояти Соғд камбудиҳои алоҳида ба назар мерасанд, ки ислоҳи онҳо андешидани тадбирҳои фавриро талаб мекунад. дар тамоми шаҳру ноҳияҳо захираи яксолаи ҳамин дору бошад. дидед она як воҳима нархи ҳамин доруҳои ҳамин оддӣ чӣ хел 4-5 маротиба боло рафт. дар Қазоқистон манам дидед ҳамин хуруҷи беморӣ нарасидани дорувориҳо. ҳамин дар фасли тирмо хай худо накунад ки ҳамин беморӣ ҳамин ҳудуди Тоҷикистон ворид шавад, тезтар ҳамин ки биронда биравад. лекин мо бояд омода бошем ки баъд ҳамин муаммои доруворӣ нашавад. кор кунед даст дадани бархе аз кормандони соҳаи тиб ба ҷинояти коррупсионӣ муаммои дигари соҳаи тандурустии вилояти Соғд мебошад, ки ин амалҳо ҳангоми авҷи коронавирус низ ба чашм расид. Раҷабой Аҳмадзода дар мисоли даст задани чанде аз духтурони беморхонаи клиникавии рақами 1-уми шаҳри Хуҷанд ҳодисаҳои коррупсиониро шарҳ дод ва таъкид намуд, ки ин амали ношоиста барои духтурон нанг аст, зеро беморон ба шифокорон бовар мекунанд. масъалаи дигаре ки боиси дигаронист, айни замон ба талабот ҷавобгӯ набудани аксари беморхона ва шӯъбаҳои касалиҳои сироятии беморхонаҳои шаҳру ноҳияҳо ба талаботи ҷорӣ мебошад, ки инро соли равон доман паҳн намудани бемории сирояти нави коронавирус COVID-19 дар шаҳру ноҳияҳо исбот кард. мутаассифона ҳодисаҳои даст дадани кормандони муассисаҳои нигаҳдории тандурустӣ ба амалҳои коррупсионӣ, муомилаи дағал бо беморону шахсони ба онҳо ҳамроҳӣ кунанда ҳоло ҳам ҷой дорад. бинитон бекорба чандин сол имрӯз табиб шудан, худаш ина ҳар кас табиб шуда наметавонад. меҳнат мекунед барои як ночиз имрӯз обрӯ ҳам мерезад, имрӯз ҳамин соҳа ҳам шарманда мекунад. ҳодисаҳое ки дар шаҳри Хуҷанд шуд, дар беморхонаи шаҳрӣ. дар ҷараёни таҷлил аз рӯзи табибон раиси вилояти Соғд Раҷабой Аҳмадзода баробари танқиду таҳлили соҳаи тандурустии вилояти Соғд духтуроне ки дар шароити пандемия барои пешгирӣ аз коронавирус саҳми босазо гузоштанд ва баҳри саломатии сироятёфтагони COVID-19 шабонарӯзӣ фаъолият намуданду бархе аз онҳо ҷони худро аз даст доданд, сари тазим фуруд овард. ба тамоми табибони вилоят ки дар хуруҷи бемории коронавирус ки охири моҳи апрел дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд ва шабу рӯз имрӯз табибони мушфиқ аз табибон, ҳамширагони шафқат то имрӯз корманди қатории соҳаи тиб имрӯз ба мардум хизмат кардед, ҷони худро дариғ надоштед. ба ҳамаи
шумоён табибони азиз ва дар симои шумо ба тамоми табибони вилоят мо сари таъзим фуруд меорем. аввалин рӯзҳои паҳн шудани коронавирус дар кишвар аҳолӣ ба ваҳм дода шуданд. баъзе духтурон бошанд чанд рӯзи аввал аз табобати сироятёфтагони ин вируси марговар даст кашиданд. ин ҳолат ҷой дошт ва онро инкор карда ҳам намешавад. касе бовар надошт ки ин бемории сироятӣ якбора доман паҳн мекунад ва ба эътидол омадани шароит низ мушкилиҳои худро дошт. алҳол табибон дар мавриди муолиҷа таҷрибаи кофӣ ҳосил намуда истоданд. имрӯз кӯшиши ҳаматарафа барои пешгирии коронавирус ва мубориза бар зидди ин душмани ноаён равона мешавад, гуфт раиси вилояти Соғд Раҷабой Аҳмадзода. имрӯз ҳамин пеши роҳи ҳамин марга гирифтитон ин як худаш бисёр дастоварди калон буд. мо қариб ман худам ҳамроҳи муовинони ман раёси қариб 29 рӯз аз утоқи кори мо набаромадем. бисёр дар ҷумҳурӣ бисёр шароиташ дар ҳамсояҳо шароиташ овар буд. роҳбари давлат пурра зери назорат гирифтанд ки имрӯз дастур доданд ки табибоя кӯмак кунитон, дастгирӣ кунитон, маводҳои лозима кеди, маводҳои безараргардонӣ кеди, хусусан хӯрокҳои имрӯз босифат ки имрӯз иммунитети имрӯз ҳам табибон ҳам беморон бардошта шавад. ва ҳамин роҳ кеди табибони мо рафтанд. дар охири чорабинии тантанавӣ раиси вилояти Соғд беш аз 100 нафар кормандони соҳаи тиб ва ҳамчунин собиқадорони соҳаро бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва пулӣ қадрдонӣ намуд. ғолибони озмуни беҳтарин сартабиби вилояти Соғд низ соҳиби тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд шуданд. баъд аз ҳамон қадар машаққати Тоҷикистон кор гузаронда истодем ки лекин аз тарафи ҳукумати давлата мо ҳамин чиза ҳис карда истодем. имрӯз моя то ҳамин дараҷа қадршиносӣ карда истодиянд. аз ҳамин вақт истифода бурда ман ҳамаи табибони Тоҷикистонро ҳамашонро иди табибон қати муборакбод кардам. халқи Тоҷикистон ба фақат мехостаниям ки тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили беғам. гузориши Мафнушкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.